дуруст аст, 100% дуруст аст. Барои ну чӣ гум дар мактабҳои миёна бояд нами хонагиёш бояд аввал мактаб биёянд, ай духтарашон бачаҳошон гав зананд, пешакӣ бояд гав зананд ки ҳами кори бадахлоқа накунанд, ё ки хай пешакӣ эҳтиёт шаванд, баъд бояд маҷмӯа ҳамин кора кунанд. Талабаҳои дарс диҳанд, гав зананд ки ҳамин кор бад аст, нағз аст, ё ки пешакӣ вай кунанд, гав зананд. яъне шумо розӣ ҳастед ки ҳамин гуна дарсҳо, дарси одоби розӣ масалан ахлоқи ҷинсӣ дар мактабҳо омӯзонда шавад? омӯзонда шавад 100%. хуб, барои шумо омӯхтани ҳамин дарсҳо дар паҳлӯи духтарҳо масалан чӣ гуна аст? Мисол қабул доред ё ки дар алоҳидагӣ омӯзанд? Бояд ба фикрам алоҳидагӣ, барое ки агар духтару бачаҳо дар як синф дар якҷоягӣ фаҳмонанд, ягон шӯхия, ягон прикола неми чӣ гум шӯхӣ мефаҳманд, як ягон чизга мефаҳманд, ба аҳамият намегиранд. Чӣ гум как шӯхӣ мефаҳманд, хеле как дарс не нашавад. хуб, барои чӣ? Барои он ки чӣ фаҳмонам кӯдако мисига вайрон мешавад, мисига хеле майдон мебинем, мисига хеле кором, мисига меомӯзанда, мисига майдон, мисига мебинем хеле ҷинси ахлоқиро, мисига мо айкалоно ки мисига мебинем хеле меомӯзанд, мисига ҳамин хеле ахлоқи, мисига ҷинси ҳамин хеле. яъне ин баръакс ба коста шудани ахлоқи наврасову ҷавонон мерасонад? яъне ба вайрон шудани ахлоқи ҷавонон хеле бояд нашавад. мо тарафдор ҳастем. мегузарам. яъне шумо ҳамчун як хонанда розӣ ҳастед ки ҳамин гуна дарсҳо гузаронда шавад? дар соати тарбия гузарода мешавад ҳамин мавзӯъ. аммо парлумон мегӯяд ки масалан дар парлумон гуфтанд ки як барномаҳои махсус, яъне тариқи барномаҳои виҷа ба қавли ин дарсҳо гузаронда шавад. масалан барои шумо ҳамчун як духтар дар паҳлӯи писарҳо нишастан ҳамин гуна дарсҳо гузаштан чӣ хел аст? Шумо ҳамин чӣ хел қабул мекунед? ё ин ки мехоҳед ки алоҳидагӣ гузаранд ҳамин гуна дарсҳоро? ман чӣ гуфтам то алиша не. ман хаёлам ки ин хеле безеб мешавад агар дар мактабу дарсҳои ҷинсӣ вай шавад. омӯзонда шавад. ба фикри шумо чаро бад аст ки омӯзондани ҳамин гуна дарсҳо ба талабаҳо? ман намедонам, барои ин ки мардумро эҳтиёт кунанд ба яъне шумо фикр мекунед ки омӯзондани дарси ахлоқи ҷинсӣ баръакс таблиғ мекунад ҷавонона?